соҳибои канал шумо мегирен номи канала дига мекунед. Тамом. Эмомали Раҳмон бо пешниҳод мекунад ки ана ин номи каналаш дига шуд. Ҳар рӯз номи каналама дига мекунад. ҳар рӯз мардум тамошо мекунад. ҳар рӯз Эмомали қонун пешниҳод кард наметавонад ку ин канал экстремистик аст. мефаҳмед шумо? хитрист. ҳама вақт ҳиллара бояд истифода баред. бар зидди сиёсатшиносӣ только ҳилла. мардумамо ман фаҳмондан мехоҳам. штоби доно бошад. аҳми ҳилла даҳеку ҳиллада наафта. касе ки фаҳмидум ку маълумот гирифтум ки ҳамин канала рӯйхати например экстремистӣ да дохил кард ку номша дига мекунам ман. тамом. ҳамон соат номша дига мекунам. номи канала то метӣ дига мекунӣ. дута ҳарфша мегирӣ, якта ҳарфша мегирӣ. любой чӣ мекунӣ тамом. ӯ қонуни ӯ дига ин канал да действат намекунад. мефаҳмед шумо? ин хитрист. международни қонунҳо запретш мемонад. барои ма англисӣ ман нависагиам. бисёр ҳиллара истифода мебарӣ. ҳиллаи сиёсӣ бояд инсон дошта бошад.